Салому алейкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо дорен. Иншаллоҳ ки хубен. Дар ин ғарибиҳо видео мешавад дар масъалаи мардуми ай Тоҷикистон меомадагӣ. Баъди қадар бигем нооромиҳо, қадар ҳолатҳо, мардуме ки дар аэропорти Вунукова хобанд, дар ҳамин соҳа ки ҳастем, мардум фақат савол метиҳанд ки чӣ хел шидестай, мо ай Россия ба ватан барем, омада метонем ё ки ай ватан меомадагиш чӣ кор кунем гуфта саволҳо мешавад. Дар ҳамин масъала суҳбат мекунем ва вазъията то ҷое ки медонем, то ҷое ки дидестем ва то ҷое ки мардум да билет гирифтаестем, омадаестем, дар чӣ аҳволе маълумот мерасонем. Ҳатман видеоро то охирша тамошо кунед, лайк ва обуна шида набиҷихен. Барои паҳн шидани видео ва пешравии канали мо дастгирӣ беҳад хуб мешавад, ҳам миннатдор мешем. Рекламаҳоро мемонам. Нафарҳои ки билети ҳавопаймо дар кор мешавад, ай Россия ба Тоҷикистон ба дили пир метавонед харидорӣ кунед. Ай Тоҷикистон омадан бошад, айни замон фақат шаҳрвандои Россияда гирифтаестем, барое ки камбудӣ нашавад гуфта. Хоб, вазъиятро мефаҳмонем. Аввалан ҳамаи аэропортҳоро мегем, барое ки мардум мега нафарҳои меомадагӣ дар ҳамаи аэропортҳо хобанд. Не. Вақте мардум мебия, масъалан мегирем аэропорти Дамадедвада. Самолёт мефарояд, мардум мебия, таможни контрола мегзаранд, нафарҳое ки камбудӣ надоранд бигем мебароянд, нафарҳое ки камбудӣ доранд як бори дига тафтиша мегзаранд ва нафарҳое ки депортатсия боша ба Тоҷикистон роҳ мекунанд ва нафарҳое ки камбудӣ надошта боша иҷозат метиҳанд барои ба Россия даромадан. Яъне ки дар аэропорти Дамадедва ин хел ҳолат несте ки мардум хоб бошад ё ки манъ карда бошад, ин хел ҳолат нест. Аэропорт Жуковскийда омадаестиянд мардум, вале ҳолатҳои шидагие ки то бега ё ки як суткам истодагиянд. Вале иҷа ай ҳама тафтиши зиёд, ай ҳама бигем зиёдтар мардума манъ кардагӣ ва нафарҳои зиёда депортатсия кардагӣ аэропорти Вунуковада ки самолёт меояд мефарояд, ҳамаи мардума манъ мекунанд, ҳатто нафарҳое ки камбудӣ надоранд, ҳатто нафарҳое ки якум бор мебиёянд, бигем ҳамин як самолёта манъ карда, ҳар як нафара ай назорат гузаронда, баъдан бигем депортатсияша роҳӣ мекунанд, камбудӣ надоштагиша иҷозат метиҳанд барои ба Россия даромадан. Аммо чӣ тавсия метем? Айни замон нафарҳое ки аэропорти Вунукова билет дорен, ЮТР возврат надорад. Вале ира ҳар як авиакасса медонад ки мақсад штраф месупорен, ай 2 то 5,000 шояд зиёдтар ё камтарам бошад, ҳамин билетона 10, 20, як моҳ дертар монда мешавад. Яъне ки билетона метавонед ки дертар оформид кунад авиакассатон. Дертар партоен билетона хубтарай. Айни замон ба аэропорти Вунукова ягон каса тавсия наметиҳем. Ҳозирам бигем ҳамин рӯза рейси омадагирам, мардума манъ кардагиам ва қисми зиёда депортатсия карда роҳӣ кардаестиям, вале баромадагишам ҳастай. Яъне мо тавсия наметиҳем ки Дамадедва биёем, барое ки ҳамин ҳозир ай Тоҷикистон омадан ҳамаи аэропортҳои Россия видео мепартоем, дар комментария бигем ай Питерам, ай Самарам, ай Екатеринбургам тамошо мекунанд, мардуми меомадагӣ мақсад мегардондагӣ нафарҳоро ай аэропорт назар ба пештарара ки пеш 5-10 нафара мегардонданд, айни замон зиёдтар сабабҳои хурде ки пеш аҳамият намеоданд, айни замон бигем ба сабабҳои хурд гардондаестиянд ва нафарҳое ки омаданиен мақсад пеш дар Россия буден документ надоштен ё ки ягон камбудиҳо буд пеш, айни замон сабр кунем ки дар ҳамин хел ҳолатҳо рӯпарӯ нашавем, то ки бигем ки депортатсия накунанд ва вақт ки камтарак оромтар шид, оромтар биёен. Айни замон иҷа чӣ хел ҳолат шидест? Ҳатто мо шуморо наметонем гуфта биёен, наметонем гуфта наёен. Барое ки мебиёям мардум мегзара мепурсем, мегам бе камбудӣ баромадем бародар. Бо иҷа ҳолатҳое мешавад ки мебиёянд, инем хел манъ мекунанд, инем хел азоб мекашанд, инем хел бигем обратно роҳишон мекунанд, ҳамин хел аҳволай. Нафарҳое ки ай хитон дилтон пур бошад, бидонем ки бе ягон камбудӣ мегзарем, марҳамат некем, ба ҳар ҳол тавсия наметем. Сабр кунед. Мо аэропорт Вунуковада пурсидем ки ай кадом сабаб ҳамин хелай, гуфтам барои ҳамин праздникҳо сахттар қапидагиай ва баъди праздник оромтар мешавад, вале ҳичиам гуфта наметонем ки ором мешавад ё ки намешавад. Нафарҳое ҳастанд ки меган бародар дига шаҳрҳои Россия дароем ё ба тариқи Узбекистон биёем, чихелай тавсия наметем. Кадом аэропорте боша омадем, бигем ки
паспорти тоҷикӣ дорен, тафтиш зиёдтар мекунанд, назорат сахтарай. ҳамин қадар маълумот якчанд хабардор шуда бошед, фикр мекунам беҳтарин аст. Боқӣ паноҳи Аллоҳ. Миннатдорум ай ҳаматон бошед.